хоҳари азиз, пеш аз оне ки шумо мехостед никоҳ бикунед, бояд ки розигии падару модарро мадди назар мегирифте, ки падару модар розӣ бошанд, баъд никоҳ мекардед. Чунки розигии падару модар дар издивоҷи фарзандҳо хеле муҳим ва зарурӣ аст. ҳатто дар назди баъзе уламо ва муҷтаҳидини уммат, никоҳе ки бе иҷозати падару модар мешавад, ӯ никоҳ фосид аст, никоҳ саҳеҳ намешавад, аз ҷумла дар назди мазҳаби имом Шофиӣ раҳматуллоҳ алайҳ. вале ман намегӯям ки никоҳи шумо фосида, никоҳи шумо дуруст нестай, чунки дар назди мазҳаби имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳ никоҳ бе иҷозати падару модар саҳеҳ ҳаст, вале шумо бояд ки ҳамин розигии падару модарам мадди назар мегирифте. ба ҳар сурат никоҳи шумо саҳеҳ ҳаст, ҳеҷ кас дигар шуморо ҳақ надорад ки маҷбур кунад ки шумо ҳамдигар ҷудо шавед. бозам дигар модарат дигар мехоҳад намехоҳад, ту ҳамсари ҳалолии ҳамун мард шидагӣ, дигар ҳақ надорад ки шуморо масалан ҷудо бикунад. бозам агар модар норизогӣ мекунад, ту кӯшиш ки модарта розӣ бикунӣ ва масалан дуои некша бигирӣ, ваилло шумо барака намеояд дар зиндагитон. никоҳи шумо саҳеҳ ҳастай, вале коре кунед ки дуои модарро бигиред.